Пеш ҳайкали модар? Тамом, тамом, ин ҳозир чия? Гов куштаги? Тамом, тамом. Мебарад, ду гов ки бикушад, мебарад мотосикли ма сурат. Хоб, хоб, хоб. Ҳана ҷонам. Заказ, заказ, заказ. Ана, ана, ватана буду камбахам аз меша. Э, ман аз пас нест, ма бача чо кардӣ ту? Аки ту фикр кардӣ ки мана гаи биқапам, ман нестам барои гаи. Ман барои гаи парвона дорам, барои саломатӣ ки хушрӯ дар раҳ бурам. Ман ҳамештам гаи қапи ку. Мегӯям ки паша дар чашм да, ё ки мегӯям дар шамол хӯрду мегӯям гап кама е. Ана механем хеле гап. Гап. Оста хушрӯ рангар. Ча саф бизан. Бибин шам хеле ман. Шам. Оли мерем, не пам мезанем. Мерем, не пам. Заказ, заказ. Пайдо шид. Ассалому алайкум, ака. Иззот, озод. Нарушени тахилат фаҳмидӣ? Не, чӣ нарушени кардам, ака? Дар сарат якумаш чоқи қарпуза халат намемонӣ. Дуюмаш перегруз, сеюмаш саб сирх шидагӣ. Ман мекунам, бо ма пеши ту биём. Фуро, фуро, ай мошин инҷа биё. Пиёни ма нафаҳмам бо. Нехе тур тур ав тур фарёд кард хе? Э, ту шофёри, ту каска дорӣ, э? Ту бира, ман мегирезам. Ту куҷо мегирезӣ? Девонаи бесози ман меёб. Э, баъд заказ садо ассалом. Алейкум, кадоми ти шофёр? Шофёр ака, ай, ма ма. Бошад тада ҷавоб. Ассалому алейкум, ака. Э, ахмақ, нуни даҳамуна ғалтон. Э, бахшиш, ака, нуни даҳатон гирдид, бахшиш, ака. Мардор пул меше моира ғалтонди ту. Бахшиш, ака. Бо командир, ма гуноҳ ма нафаҳмидам, чӣ ба ман кардем? Хе, чӣ гуноҳ кардӣ? Руд ранги помидори сирх ворӣ, бо даҳами чишмот шапаракҳои озира зада, чӣ бало? Э, не, хеле наген, командир, мо просто сатта сатта кардем. Э!